3 январ дар интернет видеои сӯхтори арчаи солинавӣ дар маркази ноҳияи Вахш дар ҷануби Тоҷикистон нашр шуд. дар видео дида мешуд ки доманаи оташ дарахти баланди арчаи бо бозичаҳои солинавӣ зиннат додашударо ба коми худ фурӯ мебарад ва раҳгузарон ин лаҳзаҳоро бо камераҳои телефонҳои мобилии худ ба навор мегиранд. маркази матбуоти вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ин ҳодисаро тасдиқ кард ва гуфт 3 кӯдак ҳангоме бо оташ бозӣ кардан аз беэҳтиётӣ сабаби сӯхтани арчаи солинавӣ шуданд. 3 январи соли 2022 тахминан соати 12:32 дар вақти бо оташ бозӣ кардани 3 нафар ноболиғ бародарон ан соли таваллудаш 2010, анта соли таваллудаш 2012 сокинони деҳаи озоди ҷамоати деҳоти Менатободи ноҳияи Кӯшониён ва Саи соли таваллудаш 2008 сокини ҷамоати деҳоти Рӯдакии ноҳияи Вахш аз беэҳтиётӣ сабаби сӯхтори арчаи солинавӣ дар ноҳияи Вахш шуданд. гуфта мешавад дар иттилоя вазорати корҳои дохила тафсилоти дигар надодааст, вале гуфт сӯхтор сари вақт аз ҷониби басти навбатдории қисми мустақили хадамоти давлатии оташнишонии ноҳияи Вахш хомӯш карда шуда, дар натиҷаи сӯхтор ягон нафар зарар надидааст. ҳаҷми зарар аз сӯхтор ба ҳисоби мақомот тахминан 2000 сомониро ташкил медиҳад. ин нахустин чунин мавриди ба коми оташ рафтани арчаҳои солинавӣ дар Тоҷикистон нест. 31 декабри соли 2018 ҳанӯз то шурӯи ҷашни соли навӣ арчаи солинавие ки дар маркази ноҳияи Рашт дар шарқи Тоҷикистон гузошта буданд, бар асари расиши кӯтоҳи ноқилҳо дар гирифта буд.